Хонанда бояд дарс хонад. Баъзан чорабиниҳои ҷумҳуриявӣ, ки дахл дорад ба сатҳи ҷумҳуриявӣ, дигар, лекин дар шаҳру ноҳияҳо рафтан, ин фалончо омада, тамоми мактаба барор, унҷа қатор. Ҳатто барои сафарҳои президент накунед он ин корро. Раисҳои вилоят, шаҳру ноҳия, ман супориш додам қатъӣ, ҳатто ҷазо ҳам додам. Кӯдаконро мебароред, дар қади роҳҳо рост мебинед, чӣ гуноҳ дорад бечора? Ва чӣ мекунад? Чӣ надидааст президент? Хонандаро надидааст, кӯдака надидааст? Соатҳои дароз, шамол хунук, барф, борон. Ман манъ кардам ин чиза, дигар дар ягон шаҳру ноҳия роҳ намедиҳам. Баъд пешвоз гирифтани, ана, аз марказ омадааст вазир, шӯрои ҷамъиятӣ, бирен сим қати, гулдаста қати, оҷа хуш омадед бигед, рақс кунем. Пеш омадааст, хуш омада, биёяд ватанша охи бинад, камбудиҳои соҳаша ислоҳ кунад. Меҳмон нест, меҳмон ягон давлати хориҷӣ мебинад, меҳмон падару модарон.